салом алайкум дӯстони азиз. Видеои имрӯзаи мо дар бораи пулкор кардан аз тикток меравад. Чӣ хеле ки шумо дар рӯи экран дида истодем, баланси маҳай. И баланс кароши дӯстони азиз $959 ана ба курси тоҷикӣ мешавад 10237 сомон. Ва чӣ хеле ки шумо дида истодем, ира ма дар як моҳи гузашта кор кардагем, яъне ки аз 15 апрел то 16 июна як моҳ мешавад. дӯстони азиз, ман қадар кор кардагим моҳи гузашта. моҳи июлда оли ҳисоб кардаги нест тикток баланси мора, статистикаи мора. ва ман моҳи гузашта, яъне моҳи июн ма барои шуморо нишон дода истодам. ва дӯстони азиз, нигоҳ кунед, $959 кор кардем аз видеои 1,7 млн. кароши дӯстони азиз. яъне ки як видео тоқа нест, чандин видео партофтагием ки мо обши 1,7 млн. просмотр шидагия. ва иҷа нигоҳ кунед ки RPM нестагия. RPM яъне ки сари 1000 просмотр чанд қаметия. тикток сари 1000 просмотр тикток барои мора 0,56 сент метия, яъне ки 6 сомонӣ метиямон барои 1000 просмотр дар тикток. дӯстони азиз, барое ки шумо аз тикток пулкор кардан сар кунед, ба шуморо чӣ даркора? Якум аввалин дараҷа барои шуморо яъне ки як тиктоки нав даркора, приложение дига. Приложение аст ки бояд ба шумо ҳамуро дошта бошед. Ва дуюм дараҷа яъне ки тиктоки аз дигар давлатҳо боша, бояд барои мисол ҷопон, Америка, дигар ҷо тиктоктон аямҷа боша. ва сеюмгиш барои шуморо якта PayPal даркора, барое ки пулои шумо дар оҷа бигзаранд. ва дӯстони азиз, мо курс тайёр кардагем, курси 1 соата ки барои шуморо аз 0 то 100 омӯзиш метиҳем ки чӣ хел шумо аз тикток пулкор бикунед, чӣ хел монетизация тиктоктона гирон кунед, чӣ хел аккаунти аз дигар давлатҳо бисозед, ва чӣ хел картаи PayPal дар Тоҷикистон фаъол кунед, ва чӣ хел пулотона дар картатон бигиред, ва чӣ хел видео партон, ва чӣ хел одамое ки мақсад ягон намуд идея надоранд, видео надоранд, чӣ хел ваё видео партон, ва чӣ кор кунед ки видео дар топ баранд, ва дигар саволое ки ҳама чизе ки дорен, мо дар ҳамон курс барои шумо ҳамаша мефаҳмонем. ва курс гарани арзон аст. ва барои шуморо гарани арзонш кардагем ки касе ки дар кор боша метавонад ки таги ҳамин видео дар ман мемонам бинависен. Як веб канал дорем мо, дар ҳамонҷо медорем антабавитон мекунем ва мо барои шуморо ёд метиҳем ки чӣ хел аз тикток кор бикунед. вақте ки шумо курси моро мегирен, тамошо мекунед, ёд мегирен, сразу $959 кор намекунед. моҳи якам $100, $200, моҳи дуюм $300, ҳамин моҳ ба моҳ дахотона зиёд кардан мегирем. ва мо ҳамаша барои шуморо омӯзиш метиҳем аз 0 то 100 бе ягон переживатсия. 100% ҳамаш дар телеграм мегзара, веб канали телеграм монда. ва касе ки дар кор боша, марҳамат дӯстони азиз, дишкаи чи профили телеграм адами тагами видео мемонам, ҳатман бинависед, сразу ҷавобтон метиҳем. ва курс гарани арзона, капекай. ва шумо вақте курси моро мехарен, як бизнеса ёд мегирен, як роҳи пулкор кардан ёд мегирен ки метавонем ки дига ай видео партофтан ҳар рӯз сум кор бикунед. яъне ки як видео мепартоед, дар топ мерава, нишонтон метиҳем ки чӣ хел дар топ рава. дар топ мерава, ҳамун видео кам $50, $20, $30 кор мекунед дар моҳҳои оянда. иншоалло ҳамаша омӯзиштон метиҳем. ва шумо боз метавонед ки тиктоктон агар 0 подписчик дошта боша ва 0 та лайк, 0 та просмотр дошта боша, метавонед ки шумо аз тикток пулкор бикунед. ма ба шуморо омӯзиш метиҳем ҳамаша аз 0 то 100. дӯстони азиз, ман фаромӯш кардам аввали видео нишонтон тиҳем. ва нигоҳ кунед дӯстони азиз, $638 мо аз тикток вивод кардем ва дар картаи PayPal мо омад. ва нигоҳ кунед ҷа нависаги TikTok ENC. PayPal ма дар ноутбук май ва барои ҳамин қадр натонистем ки дар телефон нишонтон тиҳем. ва ма ҳамаша барои шуморо нишонтон метиҳем ки чӣ хел аз телефонтон пулкор бикунед аз тикток.